салом дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. умедворам ки ҳаматон хубу сиҳату саломат ҳастед. дӯстони азиз, имрӯз бо шумо мехоҳам ки бо як фатири бомаззаи фасона пешниҳод кунам. ин фатир хеле бамаззаҳай, дарунаш ай пиёзи равған иборатай. дӯстони азиз, метавонед шумо ҳам тайёр кунед. бинед дар ин видео чӣ хел фатири фасонай. нигоҳ кунед, қабат қабат дарунаш пиёз дораву равған. инҷа бошад дӯстони азиз, ба мо шир, намак, разрыхлитель ва ор даркора. иншалло ки ма дар поёни описание рецептша мемонам. анам хел дӯстони азиз, шумо низ метавонед тайёр кунед. хеле фатири бамазза меояд. инҷа боша аввал сараввал шира медозем, намак, баъдан мековем, баъд орда медозем, разрыхлитель, хел хамира мехелем, тайёр мекунем. инҷа боша дӯстони азиз, хамира дам метем, дам бигира камтар 10 минут 8 минут дам бигира. инҷа то дам гирифтани хамира мо маҳсулоташа тайёр мекунем. чӣ хеле мебинед, инҷа пиёз, равғани гов, паприка, намак ва зираву мурч. анам хел тинук мекунем хамирмона. заволай гирифтагино тинук мекунем. заволамона сер ордак мекунем ки вақте ки тинук карданам хел боло ба боло ки мондем начаспа. инҷа боша равғани маска об мекунем, дар болош мешакем. пиёза мемонем дар болош, пиёзу равғану паприка маприкаи тайёр кардагимона хел дар болош мечошем. инҷа бо зуволаи дим, инҷа мо 2 зувола гирифтагӣ будем, зуволаи димам ҳам хел дар болош мемонем, бо равған мекунем, баъдан бо хел пиёзу паприкаву маҳсулоти кардагӣ тайёр кардагиро болошда мепошем. хеле бамазза меояд. ин фатири тоҷикӣ. пеш очаи мо ҳам хел дар дедон мекард, пиёз қатӣ, хел равған қатӣ дар дедон мекард. ҳамин қадр бамазза дар танӯр, ҳамин қадр бамазза меомад ки ай хӯрда сер намекардем. инам ҳам хел ҳамин қадр ки дар танӯр тайёр карда намешавад, дар духовка ки тайёр мешавад, хай бо фатири танӯрию дегдонӣ тамоман дигарай маззаш. анам хел фатирам дам метем. нигоҳ кунед чӣ хел дам мехӯрад. то 10 минут 12 минут хел фатир дам ки хӯрд, баъд мегирем фатира рост мекунем. камакак ба ҳамин ғалтак тинукш мекунем, камакак. инам хел вилка қатӣ ҳарҷо ранги мухбар қатӣ амаки мешава карда. бо вилка қатӣ хел ранги фатирое ки чӣ мекунанд, рахрах аррадор, анам хел ба вилка рангборш мекунем. баъд болоша зависидаи
вайхту нафоратун мепӯши нафората ничи моиҷа кунҷиту сиёду напӯшидем. бинен чӣ қадр бамазза омада дӯстони азиз. Шумо низ метавонед тайёр кунед ва дӯстону наздиконатонро хурсанд кунед. бовар кар вақте ки ира тайёр мекунӣ мехӯрӣ, дигар авқотам намефазад. Дар ҷои авқотам мешавад ки ира бихӯрӣ, барое ки дарунаш пиёз дора, равған дора, орд ҳаст, об дарунашда ҳаст, ҳама чӣ ҳаст. метавонед шуморо мабихед тайёр кунед. дӯстони азиз, лайкро фаромӯш накунед, комментариёро фаромӯш накунед, фикру ақидаотонро нисбати ҳамин фатир нависед. дӯстони азиз, агар видео писандтон омад, поделиться кунед дар ёру дӯстонатон, то ки просмотрҳои мо зиёд шавад. видеои мо зависит, просмотрҳошон аз шумои дӯстони азиз. фаромӯш накунед ҳатман лайк, комментариётонро нависед. хайр дӯстони азиз, то влогҳои оянда ҳаматонро дар видеои оянда интизорум.